вақтҳои охир мардум аз гаронии нарх ба баъзе маводҳои хӯрока шикоят мекунанд. Бо мақсади шиносоӣ бо ин ҳолат аз баъзе фурӯшгоҳҳо дидан намудем. ҳангоми суҳбат бо харидорон ва фурӯшандагон ақидаҳои мухталиф баён шуда бобати нархгузорӣ. یک کلاسک روغن است 10 تومان، بعد 8 تومان 9 تومان، بعد 10 تومانی فروخت ایستادیم. اگه کم تر نرخ کم در کوتو. کارتوش رو خود 4 تومن نفروخته. کم تر اردم کنم اینه. واسه شما مدت زرجمه چند پول گفتن شما با؟ 10 تومان، 10 تومان، 9 تومان، همه هر کیلومتری ایستاده. بعد آنجا دباغ 8 تومان. آنجا مدیر مالک 10 تومان 8 تومان. خیلی کم تر کمتر در کوتو. чун ҳар вақта маҳсулоти барои ош зарурӣ зарҷома нархи баланд дошт ва дар баъзе мавридҳо нархи 1 килоаш ба 11 сомонӣ расида бошад ҳам фурӯшандаҳо дурӯғ мегуфтанд ки гӯё нарх поён рафта бошад. ин дурӯғи онҳо ҳангоми суҳбат бо харидорон ошкор гардид ва маълум шуд ки зарҷома то 11 сомонӣ фурӯхта шуда истодааст. хостем бо ҳамин гуна харидорон ки маҳсулотро қимат хариданд мусоҳиба анҷом диҳем, вале онҳо аз суҳбати мо бо баҳонаҳои гуногун худдорӣ намуданд. албатта буданд дар бозор фурӯшандаҳое ки ба арзон шудани нархи сабзавот аз ҷумла зарҷома дар оянда боварӣ доштанд. зарҷома лишнаи нима ҳоли тайёр не. ҳоли мана рафта агар бовар накунам ман заминама нишон мекардам. Тайёр не. баъд камчин шуд. барои ҳамон ман агар худо хоҳад оянда тирамои میان سالش بقول وایشون نه چند وقت بازو نرخ همین زرجامه قیمت شده اترامو از زمستان ایره برآمده اینجا بعد نرسید تمام شد رفته ازبکستان خریده آورده دادن خلق فروختیم خلق 11 سن تا 11 سن کوتره خریده 12 11 هنیم فروختیم. дар фурӯшгоҳи ғайрирасмии фурудгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 29 вазъият бадтар буду беҳтар не. ин ҷо ҳолати ғайрисанитарӣ назди баъзе растаҳо ташвишовар буд. аз чӣ бошад ки як нафар корманди милиса ба наворбардорӣ монеъ шудан хост ва гуфт ки шумо ҳуқуқи наворбардорӣ надоред. мақомати ҷиғдарисанӣ каса ҷиғдаритон инҷа биёд тоза кунад. ҳозир шумо телевизор ро бурдан ҷаҳонномо кимчиёба нишон додостан ахи ҳамин шаҳрва нестетон шумо. ина меред КЖКП бе муроҷиат кунатон. ҳукумат бароятон гӯетон ки гош кунед мо вазифамон ҳамҷа кор каросем инҷа шумо сиёмка кунед телевизорро алам мекунад. Формати ҳуқуқат надидагед? Полни сиёмка кунед ман багайлага. телевизиони симо тасмим гирифтааст ки минбаъд ҳам ташкили чунин санҷишҳоро ки ҳадафаш тозагиву ободонии шаҳрамон мебошад идома диҳад, зеро Панҷакент шаҳри бостонист ва онро меҳмонон чӣ аз дохил ва чӣ аз хориҷи кишвар тамошо мекунанд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шоҳҳусайн Солиҳов.